ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Rule TJ. имрӯз 14 январи соли 2023 1000 рубл бо қурби давлати 148 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 10 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. ва дӯстони азиз, дар имрӯза навормон мешавад Toyota Prius, Vaz, Opel, Toyota Camry 2TI, Deo Lacetti, Skoda ва инчунин Mercedes Sprinter мошин барои кор астай ва электромобил ҳам ҳастай ки запас худаш 550 км мебошад бо як заряд, яъне бо 10 сомон 12 сомонда 550 км запас худаш. охирон мошин мебошад. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон мошини хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. Toyota Prius соли барориш 2009, гибрид, фул комплектация, мультирул, отпечаток палец, салон дучи хурзадагиай, камера, передний камера аст, дискои 15 радной, багажи калон, бе ягон расход, ягон харидори аниқ боша, скидкаи хушрӯ мекунем, заводской магнитофон, алиш кардагӣ нест. ягон хона боша, пул метиюм болои фақат дар шаҳри Душанбе агар бошад хона, як хонага ё ки ду хонага фарқш нест. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, занг занед, пурсон шавед. нархи мошин бошад 91 000 сомонӣ, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. чӣ хеле ки худатон медонед, Toyota Prius бениҳоят як мошини камрасход мебошад, ҳам барои кор кардан, барои такси хубай, ҳам метавонед барои истифодаи худатонам гирен. бениҳоят мошини камрасход ва мошини хуб мебошад. Vaz 2105 соли барориш 2004, моторош 1.5 инжектор, рангш металлик, ҳуҷҷат дорад, дарош электропакет, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 14500 сомонӣ мебошад, харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам мешавад. мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp дорад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред, занг занед, пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки барои харидориҳои аниқ нархи мошин боз савдо ҳам мешавад. Opel Astra H соли барориш 2008, объёми мотор 1.8 мебошад, сӯзишвориш бензин, танировка ва ҳуҷҷатҳои 1 сола кардагианд, комплектатсияи Cosmo мебошад. нархш 75000 сомонӣ боз савдо мешавад. ҳуҷҷатоша рӯзи 18 октябри соли 2022 кардагианд. коробка передач механика. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. марҳамат, боз арзон ҳам мешавад. занг занед, пурсон шавед. Toyota Camry соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуби хуб қарор дорад. срочно сум дар кора, хонара ремонт кардан дар кора. барои ҳамин мефурӯшанд соҳиби мошин. аккумулятор, балонош, документош 100%, моторш 2.5, коробка автомат, ягон алиш мешава. любой мошин хати, фақат болош да сумтия. худи мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. 4 та диска ҳам дорад. алоҳида мефурӯшанд дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран. нархи мошин 148000 сомонӣ. марҳамат. Deo Lacetti соли барориш 2005, мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, коробка механик, объёми мотор 1.6 мебошад, 16 айзафира задагиай. нархи мошин бошад 27000 сомонӣ, боз савдо мешавад. сӯзишвориш газ ва бензин мебошад. ҳуҷҷатош 1 солаи нав кардагианд, 4 баллони нав, газ, бензин.
марҳамат дӯстони азиз. Шкода Октавия соли барориш 2008, объеми мотори 1.6 мебошад, сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передач механика. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст ва нархаш бошад 35,000 сомонӣ. Расходош ҳамагӣ 7 мебошад, яъне 7 литр дар 100 километр. марҳамат, мошини кам расход. Toyota Camry D соли барориш 2008, объеми мотор 2.4 мебошад, коробка передач автоматай, сӯзишвориш газ ва бензин. Мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор аст, рангаш серебр истӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. Opel Vectra A соли барориш 1992, объеми мотор 1.6 мебошад, коробка передач механика, 4 баллони нав, аккумулятор нав, документ надора. Мошин состояниш зурай, мегӯяд соҳибуш. Дар Ваҳдат нархаш бошад 23,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, коробка передач механика мебошад. сӯзишвориш бошад бензини холӣ, краскаш камтар, такуш сӯхтагиай мегӯяд соҳибуш. мошини корӣ грузовой Mercedes-Benz Sprinter 518, вагон двухскатный 6 цилиндра. мошин дар Германия гаштагиай, масла филтр алиш кардагӣ, мотор 100%. соҳибуш мегӯяд ки илтимос просто так занг назанед, савдо дар назди мошин. мошин фақат растамошка дорад. нархи мошин бошад 185,000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, мошини корияй, яъне барои кор кардан, барои тиҷорати худро оғоз кардан хуб мешавад. электромобил Volkswagen ID4 Pur Plus, ҳамин намуд комплектатсияш мебошад, соли барориш 2022, задний привод, объеми мотор 3 литр мебошад. дӯстони азиз, электромобилай ва коробка передачаш автомат мебошад. запас хода 550 километр, як зарядқати, ёмкости батареяш дар киловатт соат 84,8 мебошад. мощность 204 қувваи асп, контроль полосы движения, круиз-контроль, климат-контроль, подогрев сидения, парктроники передний ва задний, камера заднего вида, мультируль. мошин в наличии дар шаҳри Душанбе ва дар шаҳри Хуҷанд. марҳамат дӯстони азиз, нархи мошин бошад 370,000 сомонӣ, боз савдо мешавад. ва тамошобинони гиромӣ, агар ба шумо тематикаи электромобилҳо махфул бошанд, дар комментария нависед. агар мо бинем ки хоҳишмандо бисёранд, кӯшиш мекунем ки дар ҳар як набормон ба камиш якта ё ки дута электромобил пешниҳоди шумо кунем. чунки мисол анами ID4 бо ҳастай ID6 ва шестиместнияй, яъне сеюм ряд сидению дора, запас хода 600 км, як зарядқати 400,000 сомонӣ. як тамхали вариант ҳастай. марҳамат дӯстони азиз, боз як факти дигар оиди ҳамин электромобилҳо ҳамин мебошад ки дар Тоҷикистон электромобилҳода растамошка кардан дар кор нест. яъне электромобил дар Тоҷикистон бе растамошкаяй ва барои ҳамин аз хориҷӣ вақте ки мебиёянд хеле арзонтар мехалтад. марҳамат дӯстони азиз, ва албатта ки электромобилҳо бениҳоят мошинҳои камрасходанд, чунки якумуш мошинҳои нав мебошанд, ягонча иваз кардан, ягонча алиш кардан лозим нест ва албатта ки расходи бензин нест, ҳамин заряд мемонӣ
тамом дӯстони азиз, агар дар хона заряд монед тақрибан аз 10 то 15 сомона расход мешавад, лекин дар Душанбе чанд ҷода бистри зарядкаи мошин мондаги нами электромобилоя тақрибан аз 30 сум то 40 сум агар хато накунам дар муддати бениҳоят тез мошина заряд метиҳа ба 1000 чандсад километр мегарден. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастанд муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.